акция рафтестай тамошобино бори новинкаи далершоб омадагиай успет кунен биёен буркакои фасони ҷинси тобистона саб букаки хушрӯ акция кардагиан чанд сум 50 сомон. ва дидена чанд сум 50 сомон беҳад нархи дастрас размеро чӣ хел бошад ино Размеро то синфои 4-5 ҳастай. ина диден чанд гӯш ҳастай чанд узоруш ҳастай то синфи 4-5 размер меёбен бозори корвон тарафи тилобозор даҳм дарвоза якм қаторина тамошобино далер шоп страничкашона ма отметид мекунам ами сар раҳ даян ба осонӣ пайдошон мекунен ҳам қаборакҳои фасон бисёр овардаган анай буркора диден бори новинкаи плашовкаая сабукаки хушрӯ ино чанд пулай модели наванд духтарако 70 сомон ина моделои новинкаи хушрӯ вай қафасомдай размеро чӣ хел бошанд Размеро ай синфи 2 сар мешавад то калона. дидена размеро аз синфи 2 сар мешавад то размери калона то синфои ҳам подросткови охина марҳамат расветкоҳо ҳамаш ҳастай 70 сомон беҳада мулоимаки хушрӯ камаш монда будай тамошобино успет кунем ки тамом нашава бозори корвон тарафи тилобозор даҳм дарвоза инам якм қатор далер шоп ҳозир новинкаи анамихе брукои плашовични тамошобинон чӣ хеле дидед нархош кати фаҳмондум 70 сомонай ана марҳамат бирмудашам омадагиая нигоҳ кунен ҳам хушрӯ саб букакай дар далершоп бори новинка ягон ҷода нестай ҳозирашта ина метавонен биёен аз наздик дида харидорӣ кунен 70 сомонай то размерои подростковира ҳастай ҳам бирмудаш ҳам брукуш ҳаст марҳамат муроҷиат кунен омада натонен бинависен доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи тилобозор даҳм дарвоза инами якм қатор якм одам мешаванда нигоҳ куненда ҳам бирмудош хушрӯай ҳамина брукоша бинен чихе сабукай чихе фасонай кӯдак роҳат мекунад бори новинка марҳамат биёен далер шоп аксияи идонаи далершоп тамошобино бовар кунен ира бинен бори гуанҷо ҳами қадар сифатҳои хушрӯ доранд ҳозир дигар моделошам ҳастай аксияи идона эълон кардагиан медонен 100 сомон барои фарзандои шумо аҷоиб хушрӯай ҳамха модел бисёрай нигоҳ кунен иша ишда хушрӯай иша ишда хушрӯ платюшкои сабукаки фасонаки идона 100 сомон вариантора бинен инаи модели зулайхо марҳамат бисёриё мепурсидан ина омадагиай далершоп буда 180 сомона 100 сомон аксияи идона марҳамат биёен моделако бисёран инҷада аз наздик бинен харидорӣ кунен леки омадан натонен бинависен доставкатон мекунанд размеро чӣ хел бошад ай 3 сола то синфи 2 мешавад ай 3 сола то синфи 2 размер доранд марҳамат и моделшам хушрӯай мана и моделшам аҷоибай инами турошунай ку мулоимакай бовар кунен ҳам хе роҳатай фарзандои шумода марҳамат 100 сомон бозори корвон тарафи тилобозор даҳм дарвоза дайдарершоп инами якм қатор даҳм дарвоза ки ворид гаштед якм қатор биёен якм одаман ҳама чи овардагиан ҳамаш арзонай бовар мекунен ҳозир ҷудогона навор гирифтамаш мода бо иёшам нишон метем духтарако нигоҳ кунен дар далершоп ҳами қадар тройкои фасон омадай тобистонан саб букак ина варианти идона барои фарзандои шумо бо нархша намеген 250 сомона тройкои гуанҷу дар далершоп 150 сомон шида размерошон чӣ хелай дидена беҳтарин вариант то синфи 4 размер ҳастай ина ҷинсакои саб букаки хушрӯ ҳамагӣ дар 150 сомон шумо барои фарзандотон тройка мегиранд аз далершоп тамошобино ина нигоҳ куненда футболкачашам хеле сумкадораки хушрӯ тройкачаи фасони фасон 150 сомон то синфи 4 размер дора биёен аз далершоп харидорӣ кунен ёки нависен доставкатон мекунанд бозори корвон фақат ду намудуш аста ёки дигар гулошам аст ду намудая бозори корвон тарафи тилобозор даҳм дарвоза даяндухтаро далер шоп якм қатор инами якм қатор ки ворид гаштен якм одаман бор бисёр овардагиан двойка тройка платёчаҳои фасон хулосамай чи астай биёен ва духтарако нигоҳ кунен ҳами қадвойкачаи фасон омадай юбкаш катя ина варианти хушрӯви идона бо мешава ки мисол дар садик дар ягон ҷо бо фарзандтон мепӯша дар берун дар ҷоравӣ хулас
130 сомон двойкаи бори гуанҷӯай. Аз наздик нишонтон битиҳам. Футболкашам футболкаи гуфти гапо бои фасони хушрӯ сифати олӣ дора. Юбкачаҳошам юбкачаҳои лёгки сабука ки хушрӯ. 130 сомон да бовар кунен ягон ҷода инам хеле бор намеёбен. Леки биёен дар ершоп овардагиаш мода биёен харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 10 дарвоза 1 қатор 1 одам. Хушрӯгии киртачиҳоро бинен духтарако сабук фасон ҳам фасонакай бовар кунен материалш боша роҳатай барои фарзандои шумо. Ду расветкаи хушрӯ омадай 130 сомон бовар мекунен. Аз ҳами синфи 2 ҳатто аз синфи 1 то синфи 4 размер дуруст мегирад. То ҳами подростковира размерро дуруст мегиранд. Марҳамат дар кортон боша ҳатман далершоп биёен. Ина материалша нишонтон битим. Бори гуанҷӯ сифати олияй 200 чанд сомона киртачай нархша далершоп да 130 сомон кардагиянд. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 10 дарвоза инами 1 қатор 1 одам мешава далершоп. Успед кунен ки тамом нашава тамошобино. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. ҳамаи борое ки дидестен имрӯза наворда дар далершоп ҳамаш бори навай тамошобино. Марамат аҳамиятен ягон ҷудаи хеле моделако нестай. Леки биёен ина далершоп овардагиай бовар кунен иша ишда хушрӯи моделако иша ишда хушрӯ сифатоку беҳтарин се расветкаи хушрӯ омадагиай кабучамоз нишон метем. Размеро аз ами синфи 1-2 сар меша то 4-5 размер дуруст мегира. платишкои фасон акция эълон кардагиян 130 сомон бовар мекунен. Ин аз наздикак маш мода нишон битим да юбкачаша бинен платья поёнша бинен чихе хушрӯай. Бадана ино ҳамаш жемчуг рафтагиай диден чихе фасон сангчаҳошам сангои тоза. Марамат 130 сомон бовар мекунен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 10 дарвоза 1 қатор далершоп. Нами 1 қатор медроен 1 одам мешава. Боракои новинка беҳад зиёда биёен бо тамошо кунен. Анам хел борои бренд бори гуанҷӯ двойкачаҳои фасоне ки 180-200 сомонай аксияи дона рафтестай дар далершоп 100 сомон шудагиай. Марҳамат нигоҳ кунен шортикошон ка чихо хушрӯчаянд. бовар кунен сифатош да гап нест. Ино тошкен нестанд духтаро бори бренди гуанҷӯанд. Ина бо биёен аз наздик бинен моделаком қа зиёдай. Мана бинен иша ишда хушрӯ иша ишда хушрӯ 100 сомон кадомеша ки мебинен намиҷада 100 сомони шудагиай. размеро то подросткови ҳаста то размери дидена то синфи 4 размер меёбен. ира биненохи чихе хушрӯвай дар ҳақиқат ҳам фасонай. мана марҳамат биненда материалш да гап нест. баданами шортикошунайку аҷоиботай сифатош. ина бо биёен хутон як буракак тамошо карда аз наздик харидорӣ кунен. бозори Корвон тарафи Тило бозор 10 дарвоза 1 қатор далершоп. аз ҳар як модел бу чандтаи расветка будай диден духтарако иша ишда фасон иша ишда фасон. мана марамат иҷада бо инаи моделам ҳаст. ишам ҳама хел тамошобино 100 сомон материалошон ку беҳтаринай ваёшона нигоҳ кунен. моделоша бинен дар ягон ҷо нестай. инами ду қисме ки дидестен ку ду ряде ки дидестен ҳамаш двойкачаанд. ҳамаш бори гуанҷӯай дидена чихе модел бисёрай. ҳамаш 100 сомонӣ шудагиай. успед кунен инам хе формачаи фасон барои фарзандотон ҳамагӣ дар 100 сомон аз далершоп харидорӣ кунен. ҳечи намешава. маълумай худаш тамошобино ки бори брендай. ина биёен бо аз наздик хитон бинен мустақилона баъд харидорӣ кунен. ваура бинен чихе фасонай ай ҳами размери майда сар карда то синфи 4 размер доранд. ина биёен ҳози духтарако янамуд футболкаҳои фасонтон нишон метам то охира тамошо кунен. бовар кунен то размерои подростковира ҳастай бори гуанҷӯ 100 сомон кам нести футболка. лекин акция рафтестай 60 сомон кадомеша мегирен. бори гуанҷӯ нигоҳ кунен 60 сомон. ин модела хушрӯгиша диден расветкаош кати омадагиай 60 сомон ҳамагӣ. размеро то подростковира ҳаст. бозори Корвон тарафи Тило бозор 10 дарвоза 1 қатор далершоп. нигоҳ кунен модела фасониша
аҷоибот хушрӯвай ира бинен аз наздик нишонтим и расветкои ира бинен охи чихе хушрӯвае аҷоиб фасонакай модель ҳоз медон я 10-20 намуд нишонтон метим ҳамаш 60 сомонӣ штагаи гилдоракора диден духтарако ина бисёриҳо мепурсидан мана марҳамат беҳад футболкаҳои фасони зулайхо меган инора ина касседа дар корай ҳатман бинен чихе кори дасти хушрӯ дора нарх бошад ҳамагӣ 60 сомон юбкакати бурукати аҷоиб хушрӯ мешава варианти беҳтарини идона 60 сомон нархи дастрас дар далершоп озиҷада бо дигар намудошам ҳастай ҳамқа глошам бисёрай ҳамқа моделошам бисёрай ина вақт дошта бошен ку як бора как биёен ҳами борои нава биненда духтаро ина нигоҳ куненда чихе гулакои хушрӯ дора марҳамат борои новинкашона бинен маъқултон мешава барое ки ҳам фасонан ҳам арзонан нарху дастрасай 60 сомон ҳозир бо дигар моделшам нишон метиҳем марҳамат инами чизе ки дидестен футболкачаҳои хушрӯе ки ҳозир мода дай мана иноям бисёриҳо мепурсанд 60 сомон биёен харидорӣ кунен аз далершоп омада наметонен духтарако рақамо ҳаст бинависен доставкатон мекунанд ира аз наздик нишонтим сангчиҳоша диден чихе хушрӯчай марҳамат 60 сомон ҳамагӣ бо як бор биёен духтаро ино бо обтобиш арзон мешавад тамошо бино шумо як боракак омада бо материали ира қапида бинен ку вапше бо фасони бадай бори гуанҷӯ ина размерои калонак аҷоиб фасонак нарх бошад нархи беҳтарин 60 сомон ина нигоҳ кунен футболка 120 сомона дар далершоп 60 сомон и шанса аз даст натиҳен қисми болора нигоҳ кунен и футболкаора бинен ино ҳамаш расмӣ шидагиай ина и размери подростковиам ҳаст ози аз наздик ма шумода нишон метамда бинен ино буд подростковиай нархи ҳаминошам 60 сомон мана и моделша бинен иёям подросткови размерои калонак дора и жемчукакоша бинен охе духтарако бинен чихе фасонакай материалошку роҳатай бовар кунен биёен хитон бинен духтарако баъд харидорӣ кунен ҳамагӣ 60 сомонаке мана мегирен футболкое ки дидестен ку мегирен инехе брукам овардагиай комплект мекунен фарзандтонда ҳамагӣ брук ина 50 сум 70 сум диден ҳамагӣ дар 120-130 сомонда духтаро успед кунен биёен барое ки тамом мешава ҳозир медонен пешай идай борои фасона дарав мегиран бозорда ина биёен ҳозир шанс дорен омада харидорӣ кунен аксияи навбати дар далершоп аксияи идона тамошо бина успед накунен ина барои шумо далершоп медонен чи овардагиай анамхе футболкаҳои фасони бачагӣ инош 70 сомона 120 сомона 70 сомон шидагай ҳозир тамошо кунен 50 сомонашам нишон метиҳем биёен бозори корвон тарафи тилло бозор даҳм дарвозаи якм қатор мана материалошда гап нест размеро медонен то подростковира размер доранд беҳад размерои хушрӯ доранд мана баъд нигоҳ кунен ана ин модел бошад медонен 50 сомонай дидена чихе хушрӯай ҳамагӣ 50 сомон успед кунен иам то размерои подростковира ҳастай ҳам сифаташ хушрӯай ҳам худаш беҳтаринай баъд муҳим он ки ино ҳамаш бори гуанҷӯана бори гуанҷӯ сифати беҳтарин 50 сомон бозори корвон биёен аз наздик бинен омада натонен духтаракои азиз марамат рақамошон ҳастай ҳамашон пад брендай нигоҳ кунен дидена тамошо бино кадомеша ки мегирен прада дар корай гуччи дар корай хулас тамоми намудуш ҳастай мана и моделакои тарафа биненда чихе бисёрай уна болобудагиёш чанд сумай 70 сомон ваям новинкая ина марҳамат биненда чихе хушрӯ чихе фасон 50 сомон 70 сомон футболкаҳои фасони бачагӣ ва иёра бинен иё чанд сумаян ина 50 сомонай духтаро бовар кунен беҳадам фасон размерои подросткови расветко ҳамаш ҳастай ҳамагӣ 50 сомон биёен далершоп тамошо бино ма рақамошонам мемонум бо чизе нафаҳмиден муроҷиат кунен шона пурра шумода мефаҳмонанд дидена чихе хушрӯчаян биёен ина касе ки футболкачаҳои фасони прада пурсидагӣ буд размерои майда калон хулас калонош 50 сомонай размерои инаи майда 30 сомон то охири навора тамошо кунед футболкачаҳои 30 сомона бисёр ҳастай ҳамаша якта ба якта
дар далершоп ма шумода нишон метиҳам. Марамат 30 сомон бори гуанҷу. Иҷада баъд медонен духтараку бо чӣ омадагай? Анайхе футболко ёк бо калонашам ҳаста. 30 сомонай калон майдаш ин модело 30 сомонай. Бовар кунен бори гуанҷуи ҳамахе материалш хушрувай. Бо як боракак биёенда ина материалша бинен маҳқултон мешавад. Сифаташ аҷоибот хушрувай ҳамагӣ 30 сомон. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор, 10 дарвоза, 1 қатор, далершоп. Нигоҳ кунен, иҷада бачагишам аст, духтаронашам аст. Ҳозир нишон метам дарафти навор. Анай теннискошам 30 сомон, анай моделам 30 сомон. Ягон ҷуда ё ин нарх нестанд духтарако, лекин далершоп да шумо ҳамин нарх метонен харидорӣ карда. Ё кам мондагиам барои ҳавай акция эълон шид 30 сомон. А духтаришам нишон тиҳен. Мана марҳамат, анай модел духтариш ҳастай. Мана диден духтарако, анай моделакурам ҳами 30 сомон кардагиян. Бовар кунен аксияи беҳтаринай духтарако. Бурд мекунен. Мана иёшам ҳамин нархай. Ва духтарако, ира бинен. Ина минорам ҳамаша 30 сомон кардагиян ки футболкои 80-90 сомонай 30 сомон. Мана биёен барои ид харидорӣ кунен. Беҳтарин вариант дар далершоп.